Ҳамин дунёда, мега, ҳичи чӣ хӯрди ҳамин дунё, мега, ин қадар тай Худо дур шудӣ? Э, ҳичи нест, мега. Э, як маротиба ту тамошо ка, чира чорух меган, ту як маротиба, мегам, решата нигоҳ кун, ту ҳичи нести. Ҳамун рӯз ба дунё омадӣ, я бадани луч қати омада будӣ, бо луч мери. Ту ин қадар, мега, меҳр набандаи дунёхи ту нахо, мега, ҳамин дунёи дурӯза ин қамора ай Худо дур кунад. Чӣ қадар манманию кибрҳо, чӣ қадар мақсадега гарданбаландиҳо, аз кибру манманиҳо инсон аз Худо дур мешавад. Ҷаноб Пайғамбар сал салам ҳадисае ки ҳадис саҳиҳе ки бенамоз беимонай, кофир гуфтанд. Дар як лафзи ҳадис ки байни ману байни кофиро фарқиш намозай гуфтанд. Ва як кас савол медиҳад, ки чува зинокорро Пайғамбар кофир нагуфту бенамозе хел гуфт? Зиноам гуноҳи кабирае ку. Фахри Розӣ гуфтааст, барои он ки зино да одам 5 дақиқа хато мекунад, аммо имрӯз панҷ бор бенамоз бе ҳичи хато мекунад, намоз намехонад. Ягон зинокор панҷ бор хато накарда, ҳамин як бор хато мекунад.